салом алейкум до талабони азиз, давом метем таҳлили саволҳои марказии тестӣ. Растем дар саволи 470 дар нақшаи табдилоти ҳами формула реаксия овардагӣ мегам массаи молекулавии нисбии моддаи Y-ро муайян кунем. Массаи молекулавии моддаи чиро? Y-ро. Нигоҳ кунед бача. Барои Y-ка ёфтан тава бояд X-а биёбӣ. Яъне X-а ёфтан дар чатра гуфтеса пропен плюс об ки мега ки X-а биёбӣ. Яъне пропен вақте ки пропен қатъи об реаксия кунад, дар натиҷа чӣ ҳосил мекунад? H меравад дар инҷо банда мешкана ку гидроген дар ҷои гидрогени зиёд, OH дар ҷои гидрогени кам пайваст мешавад. Ятон наброрем. CH3 CH OH CH3 ки дар инҷо ҳосил мешавад чӣ? Пропанол D. Фаҳмо? Дальше мерем. Анами X мо чӣ будай? X мо и пропанол D будай. Ане ки мора X напурсисе ку Y пурсисе. Мега ки барои Y ка гуфтам X ҷамъи H бром ки мега. Фаҳмидед на? Яъне пропанол D-ра плюси мега чӣ бика кислотаи бромид, гидроген бромид. Анам ҷамъи гидроген бромид мекунем, H мерава қатъи OH пайваст мешава. HOH ҳосил мекунем, H2O бром боша ҷои чӣ мегира? ҷое ки OH канак дар инҷо чӣ пайваст мешавад. Яъне дар инҷо ҳосил мешавад CH3 CH бром. фаҳмо? D бром пропан. Ин моддаи чӣ? Моддаи Y мо. Моддаи Y. Мегам массаи молекулаи моддаи органикии Y-ро муайян кунед. Массаи молекулаи чӣ мешавад? Массаи бром худаш 80 инҷа 3 карбон дорад 36 ҷамъи 7 дига мекунем 43 мешавад. 43 ҷамъи чанд гуфтем? 80. 43 ро ҷамъи 80 мекунем 123 мебарад. фаҳмо? Яъне ҷавоби дуруст варианти Б. 473 дар нақшаи табдилоти бо ҳами пропен плюси чӣ мегап кунаш? Плюси бром D. Агар ман пропен ҷамъи бром D кунам, бром яъни банда мешкана, як бром даи пас мешава, як бром даи ки дар натиҷа чӣ ҳосил мекунам? CH3 CHD бром ҳосил мешавад. Фаҳмидед? Баъди реаксияни моддаи X мо ними 1D дибром пропан будай. фаҳмо? фаҳмидед? Ана ки моддаи X яъне 1D дибром пропани ҳосил кардагӣ та 1D дибром пропани ҳосил кардагиро мега. Мега ки амира биги ҷамъи натри OH чӣ бика? Натри OH обӣ. Вақте ки мо ира ҷамъи натри OH обӣ мекунем, натри OH обӣ, об да чӣ бояд ҳосил мекунем? Спирт. Яъне натри мерава ҳар диброморо мегира, D та натри бром ҳосил мекунад. Плюси чӣ? Обие ку, яъне D та натри мерава. D та натри барои ки D та бромай. D та OH як та OH меояд дар инҷо пайваст мешавад, я OH дигаш боша дар инҷо пайваст мешавад. фаҳмо? Яъне D та OH дар ин ҷои бромои кандагӣ пайваст мешавад. Ки дар инҷо ҳосил мекунад CH3 CHOH CHDOH. Яъне пропандиол 1D ҳосил мешавад. Ва мегам массаи молекулавии моддаи органикии моддаи Y-ро чӣ кунед? ёбед. Яъне нигоҳ кунед. хай ҷа гуфтаем массаш 43 мешавад. 43 ҷамъи чанда 17 34. 43 ҷамъи 34 мекунем 77 мешавад. хай 70 43 ҷамъи чанд гуфтем? 43 ҷамъи 44. Яъне массаи 43 ҷамъи 34 мекунем. 42 массаи 42 ра ҷамъи 34 мекунем чанд мешавад? 76. Яъне массаи молекулаи моддаи Y чанд будай? 76. фаҳмо? 474 дар нақшаи табдилоти яъне этилен плюси калиманганочори муҳити обӣ. Не нигоҳ кунем бачаҳо. Этилен плюси калиманганочори муҳити мега чӣ бука? Обика. Обӣ. Калиманганочори муҳити обӣ гуфта, яъне чӣ дар назар дорад? Оба илова ки мақсад об не дар муҳити обӣ. Я обида нестем, об шаб нестем, ранги вай накунем. Плюси чӣ? Плюси H2O. Натиҷаи реаксия чӣ мегзарад? Реаксияи Вагнер. Ту бояд донӣ ки калиманганочори муҳити обӣ инҷо банда мешканад, дар муҳити обӣ чӣ ҳосил мекард? Спирт ҳосил мекардем ку. Реаксияи Вагнер дар OH плюси кали OH ва плюс чӣ? Манган OD. фаҳмо? плюс кали OH плюси манган OD. Массаи молекулавии моддаи органикии Y-ро мега муайян кунед. Моддаи Y-ка. Моддаи Y мо нами чӣ ака? Ози X-ай моддаи органикии мо. Ана ки барои моддаи органикии Y гуфтан X плюс D та ашғол бояд бикунӣ. Яъне этиленгликолаш меган ё ки чӣ? Этандиол 1D плюси D та ашхлор мегав кунаш. D мол ашхлор. Натиҷа чӣ ҳосил мешавад? D та H мерава ҳар D OH-ро мегира. D мол H2O ҳосил мекунад. Хлор боша як та хлорш дар инҷо пайваст мешавад, та дигар чӣ? Дар инҷош. Яъне 1D хлор этан ҳосил мекунад. CHD
CH2 хлор хлор. Кира меган чи як ди хлор этан, яъне моддаи органикӣ, моддаи Y ёфтем. Ичай моддаи Y. Фаҳмо? Ана массаи 28 ҷамъи 71 мешавад чи? 71 мешавад 99. Фаҳмо? Яъне массаи молекулаи чамдай 99. Дальше мерем. 475. Ҳиссаи массаи бо фоиз карбонро дар моддаи X муайян кунед. Моддаи X фоизи карбонша мега биё. Барои ки ман фоизи карбонша биём, аввал хича ёфтан дар кадом чи моддаи. Ана т як бора X ёфта наметонӣ. Нигоҳ ки IX мега Y ост ба IY эфири содаи диметил додай. Т знав чи набарор бабра. Инҷа нигоҳ ки инҷа маълум буд, ахир номаълум буд. Ихир рафтем, ана инҷа и маълумай. И аввалш номаълум. Магарам ай охир қафо исбрем. Фаҳмо? Моддаи X биёем. Чикор мекунем? Яъне мега ки ҳамин эфири содаи диметила чӣ хеле ҳосил кардиган? CH3O CH3. Чизира дегидротатсия кардиган ки эфири содаи диметил ҳосил шуда. Чизира обша кандиан. И ягона спирт метавонад шуда. Спирти метил яъне метанола дегидрататсияи байни молекулаҳо мекунанд. Ду молекулаша мегиранд, обша мекананд ки дар натиҷа ҳосил мешавад чи? Эфири содаи метанола мегиранд, ду молекулаша мегиранд, дегидрататсияи байни молекулаҳо мекунанд, эфири содаи диметил ҳосил мешавад. Плюс яшто. Фаҳмо? Яъне моддаи Y мона мо ёфтем ки чӣ будай? Эфири содаи спирти метил, яъне метанол. Ба воситаи эфири содаи диметил. Ана ми моддаи Y чӣ хел ҳосил кардем? Моддаи Y яъне метанола чӣ хел ҳосил кардем? Ина мегата. Ина мега ки ҳамин моддаи Y чӣ хел ҳосил кардем? Гидрогенизатсия кардем. Чизера гидрогенизатсия кардем ки метанол ҳосил шуда. А инҷа гидрогенизатсия ду гидроген шабкан чӣ мешавад? Яъне метанол. Значит метанола гидрогенизатсия кардем, метанол алдегида. Гидрогенизатсия кардем ки дар инҷа ҳосил шуда метанол. Яъне моддаи X мо чӣ будай? Моддаи X мо метанол будай. Ана моддаи X мега аввал хушо бихоем бо моддаи Y иваз накас, ҳола моддаи Y баром қабул хавшан X Y чизак буга. Яъне мега моддаи X дар инҷа чӣ кунем? Бо фоиз карбонша биёбем. Менависем CH2O. Фаҳмо? Инҷа карбонро биё мебурорем. Карбонш мега чанд фоизай? Карбонша намедонем. X фоиз. Массаи карбон чандai? 12. Иҷа обши 100%. Иҷа массаш ана 12, 14, 14 ҷамъи 16, 30. Ана инҷа чикор мекунем? X миёбем. Агар ман X биёбам, 100 зарби 12 мешавад, 1200, 1200 тақсими 30 мекунем, мебарояд чанд? 40%. 40% чӣ? 40% карбон дорад. Фаҳмо? 40% карбон. Савол 476. Ҳиссаи массаи бо фоиз карбонро дар моддаи X муайян кунед. Моддаи X. Инам бо ранги ҳамо айқафо исмерем. Яъне дар инҷа тавал будон ки ҳамин структура мегуфтан ин гап чия? Яъне ҳами хеле ай мақсад. Дута радикалай кунихе. CH OH. Дута радикалай ку дар карбони якум бош. Дута радикалай мисол яча ихе букшо. Ятаргаша мисол поён дабарш. Ин ҳамин ду радикал дар ҳамин карбон пайвастанд. Ду радикал пайваст кардем. Яъне чӣ шид? Пропанол ина ихе занҷир роса ихе ки намигӯ ки 1 2 3 занҷир роса ихе дар рост кунӣ чӣ гап мешавад? Яъне OH бигем CH3 ҷоишон чӣ мешавад? Ин биё промод бинависем. OH хати CH3 ҷоиш мешавад? Иваз мешавад. Чӣ? Барои ки занҷир бояд дар рост бошад ку. Яъне ин чӣ? Пропанол дай. Фаҳмидем? Биём ира хуштар бинависем. Пропанол чӣ гуфтем? Пропанол д. Ин хеле CH3 CH CH3 ба иҷа чӣ дора? OH дора. Ана ин формашай пропанол дай. Дальше мерем. Ҳамин пропанол дара чӣ хел ҳосил кардиан? Пропанол дара CH3 CH3 OH. Ҳамин пропанол дара чӣ хел ҳосил кардиан? Чизера гидрататсия кардиан. Яъне чизера плюси об кардиан. HOH кардиан ки пропанол ҳосил шай. И пропена инҷа HOH шабкан чӣ мешавад? Пропен. И значит чӣ кардиан? Пропена гидрататсия кардиан ки дар инҷа чӣ ҳосил шад? Пропанол. Ина H омада дар инҷа пайда шуда, OH дар инҷа пропанол ҳосил шид. Ана ки пропена чӣ хел ҳосил кардиан? Пропена. Пропен мо дар Y мона мо ёфтем. Пропен дай. Ҳамин пропена чӣ хел ҳосил кардиан? Чизера гидрогенизатсия кардиан. Чизера чӣ кардиан? Гидрогенизатсия кардиан. Чия гидрогенизатсия мекунад ки пропен ҳосил шавад? Пропин. Ина пропина плюси H2 мекунем чӣ ҳосил мешавад? Пропен. Як мол хати CH банди ду чанда CH2. Чӣ
чӣ пропен. Яъне ин моддаи Y, ин моддаи чӣ буда? Ин моддаи X буда. Агар savol чӣ буда? Ҳиссаи массаи бо фоиз карбонро дар моддаи X муайян кунед. Яъне дар пропин. Пропин карбон 3 гидроген чанда? Карбон 3 гидроген 4. Ҳиссаи массаи карбонша мега бурор. Карбонш 3 та чанд фоизай? X фоиз массаш карбонш дар инҷа 3 та ку 12 кара 3 мекунем 36. Инҷа обши чанд фоизай? 100%. Массаш чанд мешавад? Массаш 36 ҷамъи 4 мекунем 40. фаҳмо ки x мо чанд мебурад? Яъне 36 зарби 100 мешавад 3600 яъне 3600 тақсими 40 мекунем мебурад чӣ? 90%. 90% чӣ? Карбон. ҷои дуруст варианти S. Savol 477. Адади сигма бандҳоро дар молекулаи моддаи X муайян кунед. Моддаи X да сигма бандоша. Гидратация моддаи Y гуфта, яъне чизеро гидрат плюс об кардем ки ҳамин модда осиша. ҳамин модда худш чиай? Ира структураша букшо занҷираш даросари мешавад. Яъне 3 радикал дорад, 3 радикал ихилияй. Не якта радикалш метилай, якта дигараш ҳамин бо OH дорад. иш хена 3 та 3 та радикал, якта OH. Тамом. И чӣ буда? Диметил пропанол, диметил пропанол Д, яъне спирти бутили севмина. Чизеро гидратация кардем ки ҳамин модда осиштаи. Чира гидратация кардем? Инҷа OH H букан чӣ мешавад? Пропен, диметил пропен. CH3, C банди чанда? CH2, CH3. Ана мира чӣ кардем? Плюси об кардем ки дар наҷа чӣ ҳосил шудай? Диметил пропанол Д, яъне H омад банда шикаст, OH дар ҷои пас шуда, H дар инҷа. Фаҳмо? Яъне моддаи Y ки мо чӣ будай? Диметил пропен. Ана ҳамин диметил пропена чӣ ҳосил кардем? Диметил пропена C банди CH3 инҷа банди дучанда CH. Ана мира чӣ ҳосил кардем? Диметил пропена чӣ ҳосил кардем? Чизида дегидрогенизация кардем. Дегидрогенизация чизида гидрогенша канда, яъне ҳамин моддаи X мо гуфта, чизира гидрогенша кандем ки ҳамин ҳосил шудай. Тамом гидрогенш буда чӣ мешавад? Яъне диметил пропан. Диметил пропан. CH3 дегидрогенизацияш кардем, катализатор никел платина, гидрогенша якта мекана, ки ҳосил мешавад чӣ? Диметил пропен. Плюс я шуда. Ина гидрогенша кардем, диметил пропен ҳосил шудай. Яъне моддаи X мо чӣ будай? Диметил пропан будай. Адади сигма бандҳоро мега муайян ки менависем. Яъне ҳамин сигма бандҳо гуфтам, ин 3 карбона бинавис, хати радикалаш, ҳамаи дастоша букшо, ҳамаи бандоша чико ки ҳисоб кун. Ина 1D3 хати 4, 1D3 4. Човаринташ ҳамаи ҷо гидроген дорад, ҳамаи радикалаш. Мақсад дастои хули хати чӣ пайвастай? Хати гидроген пайвастай. Сигма банд гуфтем, банди якчандара сигма банд мегам. Банди дучанда якташ сигма, якташ пи. Банди сечанда якташ пи, дуташ якташ сигма, дуташ пи. банди сигмаро пасиста ҳамаш сигма банда ина 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 та сигма банд мавҷуд шудааст. фаҳмом? барои хушӯи ҳисоб кунем ки ина бин 10 11 12 13 ҳама ҷо бор як чай ҳисоб накунем, ҷо ҷавобша хато кула мекунем. 478 адад сигма бандҳоро дар молекулаи модда органики Y муайян кунем. Мегада Y. Пропандиола ҷамъи пропандиол яксера плюси чӣ кардем? Д та H бром. Ина нигоҳ кунем. Пропандиол яксена. Пропандиол 1 ва 3. CH2, CH2, CH2. Мегам ира плюси D мол H бром ки чӣ ба D мол H бром? Барои ки D та OH дорад. D та H мера вақти ҳар ди OH пайваст мешавад. D та H ҳосил мекунад. Бром ай ба ҷои ҳар ди OH чӣ пайваст мешавад? CH2, CH2, CH2 бром, бром. ин моддаи чӣ буд? Моддаи X монад. Моддаи X ёфтем. Ана ки ин моддаи X, ин моддаи ки ҳосил кардем. Яъне ай CH2 бром, CH2 ва CH2 бром мега плюси чӣ бика? Плюси рӯ. Плюс синкум. Синкум мерава ҳар ди броморо мегирад. Синкум бром 2 ҳосил мекунад. Амхе аз ҳисоби ки бандаи чандаи хами қадар дури пайваст шуда наметавонад ки ба қад мешавад пайваст мешавад. Яъне 3 карбон дорад. ихе қад киши чанд кунҷа мешавад? 3 кунҷа мешавад. фаҳмо? ина CH2 ин мобайна меса ё қад мешавад. CH2 CH2 чӣ? CH2. Яъне циклопропан ҳосил мешавад. фаҳмо? Цикл ҳосил мешавад. Циклопропан. Моддаи органики Y мо чӣ будай? Циклопропан. баъд чӣ гапирсаи адади сигма бандҳо. Сигма бандош ки бошад инро ҳисоб мекунем. Ина 1 карбон, ина 2 карбон, ина 3 карбон. Ана ҷош хай гидроген пайвастаем хе. Қати ҷош пайвастай гидроген.
یعنی якта ба якта ҳар якша чикор мекунем ҳисоб мекунем 1 2 3 4 5 6 7 ана 8 9 9 та сигма банд мавҷуд аст. фаҳмо 9 та. سوال 479 عدد سیگما بندها را در مولکول مدار کنیم که y معین کنیم. بوتاندیول د 3 اینا می چیکار میکنیم؟ بوتاندیول د 3 را مینویسیم. اینا بوتان دیول د 3 خیلی CH3 جا CH جا CH جا CH3 میگه پلوسی چی بکنشه؟ پلوسی د تا اشخلور. پلوسی د مول اشخلور میکنیم. اشخلور این د تا اش میره خطی اشو پیاس میشه. د تا اش دوست میکنه. ای بجای هر دو اشو چی پیاس میشه؟ خلور. CH3 CH CH CH3 در اینجا هم خلور پس میشه، در اینجا هم چی پس میشه؟ خلور. یعنی د 3 دی خلور چی میشه؟ د 3 دی خلور بوتان. انا ما در ایکس یافتیم د 3 دی خلور بوتان. انا میرم میگه پلوس چی بکه؟ پلوس یا روح بکه. CH اینجا CH دو نویس CH CH CH3 خلور خلور. انا همین د 3 دی خلور بوتانه جمع چی میکنیم؟ جمع روح. خودش فسکی پلوسی چی بکه؟ پلوسی روح بکه. روح میره و هر دی خلور رو میگیره سینکم خلور دوست میشه. پلوسی همینجا د 3 بنداش خالیه. همه چیکار میکنن؟ پیوست میشه که در اینجا اسم میکنن چی را؟ بوتن در. فهمیدین؟ بوتن د. بوتن د. دلش میریم. یعنی ما نیاز داشت نمیم جواب شفتن نکنیم. بندی سیگما بندها رو در مولکول ما داریم که y میگه ما یک سیگما بنداشه. ما در y مونه یعنی چیه؟ بوتن د. فهمیدین؟ سیگما بندهاش میگه معین که اینا بیا سترهش می‌نویسیم. همین 4 کاربن یا بورگه می‌نویسیم. 3 4 اینجا بندی دوشنده داره. اینجا 3 تا چی داره؟ 3 تا دست داره. فهمیدین؟ اینجا 1 تا دست داره. اینجا هم 1 تا دست داره. اینجا 3 تا داره. خیلی خلاصه سیگما بندها میگن بندهای یک چنده را سیگما گفته میگیم. انا دو چنده یک تاش سیگما یک تاش یک تاش پی یک تاش حساب نمیکنیم. یعنی 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 تا سیگما بند موجود است. فهمو 11 تا. سوال 480 عدد سیگما بندها را در مولکول ماده ارگانیکی y معین کنید. در y یعنی پروپن پلوس چی میگه که اشخلور. یعنی گفت که CH3 CH بند چنده CH2 پلوس چی میگه کنش اشخلور. وقتی که ما را پلوس اشخلور میکنیم گیرگین می بند میشکنیم. گیرگین در جای گیرگین زیاد خلور در جای گیرگینی کم. یعنی در اینجا اسم میشه دخلور پروپان. دخلور پروپان. همین دخلور پروپان میگه پلوس متالی کالیک. یعنی ریاکسیون چی میگذاشت وقتی که متالی کالی خطی مونوگالوگن آلکان با متالی فاول ریاکسیون میکرد چی اسم میشید؟ ریاکسیون ویورتس میشید. ریاکسیون چی؟ ریاکسیون ویورتس. انا میره پلوسی متالی فاول کالی میکنیم. د مولکول میرفت د مولکول میرفت کدوم مولی بعد کالی میرفت هر خلور رو میگرفت د تا کالی خلور میبرومد پلوسی چی همین رو برمینویسیم CH3 CH CH3 اینجا دست چی میشه دستش خالی میمونه الان دست خالی چی پس میشه یه بورگه با هم خیلی CH3 CH3 یعنی دست خالی با دست خالی پس میشه CH3 CH3 با میگیم نومی چی میشه نومی را تا زنجیر دراز نکنی نامگذاری نمیکنی از نگاه که زنجیر روز چند کربن 3 کربن یعنی زنجیر روز خیلی میکنه 1 2 3 یا 4 یا ایست کلمش که مقولت یعنی 1 2 3 4 فهمیدین اینا 4 تا کربن در زنجیر درازش که در کربن دیم سهمش د تا رادیکال چه متیل یعنی د 3 دی متیل بوتانوس میشه یک مورد جا نامش نپرسیده چه پرسیده عدد سیگما بندها را در ماده مو y میگه ما که سیگما بندهاشه سیگما بندهاشه چیکار میکنیم معین میکنیم اینا بس اینجا دا منیسیمش میشه اینجا دا اینا نگاه که همو متیل را منیسی اینا کربن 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 با اینا کربن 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 تمام هر یک شو چوبین تا که یک تا دست دو تا دست سه تا دست 4 تا قطعی یک تا دیگه اینجا 4 تا اینا 4 تا دو تا سه تا 4 تا شد اینجا هم یک تا دو تا سه تا خطیات دیگه 4 تا اینا 4 تا اینا دیمش سیمش 4 مش همه هم باندورا چیکار میکنی حساب میکنی سیگما باندن کامش قطعی دیگه پیسای حساب میکنی 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 19 تا چی داره 19 تا سیگما بند موجود است 19 تا این جواب درست واریانتی ب فهمو واریانت ب 481 میگه در نقشه تبدیلاتی x پلوس h دو که میگه یعنی میگه ماده x ماده چی را ماده x پلوس h دو که
ки дар инҷа моддаи y ҳосил шавад. ана моддаи y ка плюси h шуда ки чӣ ҳосил шавад? бутанол d. фаҳмо? ана ки нигоҳ кӣ тирам амхе ай ис мера. Ис яке бора x ёфта наметавӣ ту. Дар инҷа бин моддаи x оппозиция масала мекаша. Значит ай бутанол d чизира, яъне моддаи y ка чизе бидай ки плюси h d шкадиян чӣ ҳосил шудай? бутанол d. чизира плюс чӣ кардиян? h d. ба ин д тагидаген қатъиян модда пайваст шуда, ҳамин модда ҳосил шуда. Та инҷа набаро д тагидаген шавкан, як тагидаген ай мекарда, як тагидаген ай иш. Дегидроgenизацияш мекунем. Ин катализатор купрум спиртои дуюма даётон аст. Яъне чӣ мешавад? кетон мешавад. CH3, CO, CH, D, CH3. Яъне бутанона гидрогенизация карда, гидроген моддаи банда шикаста, OH шкадай. Фаҳмидем? Бутанон будай. Значит моддаи y ки мо бутанон будай. Чира плюси об кардиян ки ҳамин бутанон ҳосил шудай. бутанон. Яъне нигоҳ кунед бачаҳо. бутанон CH3, CO, CH2, CH3. Чизира плюси об кардиян ки чӣ ҳосил шудай? бутанон. Та дар гир ягона алкинҳоро гидрататсия мекунем ки кетон ҳосил мешавад. Фаҳмидед? алкинҳоро алкин. Значит ин бутанон ки бошад бутина, значит гидрататсия кардам бутин. CH банди се чанда се CH CH диҷа. Гидроген омада дар пайша оксиген дар иш ки ҳосил шуд чи? бутанон. Яъне моддаи x мо чӣ будай? моддаи x мо бутин як бутин в общем бутин масса молекулари нисби моддаи y ро мегам муайян кунед. моддаи x мо яъне ҳамин бутин карбон 4 гидроген чанд мешавад? карбон 4 гидроген 6 48 ҷамъи 6 мекунем 54, яъне масса молекулари чанд? 54. саволи 480. дар нақшаи табдилот бо ирам ранги ҳамӣ бо ис химера. Не нигоҳ ка CH3, CH2, CH2 бром чизира намедонем кадом моддаи y ка чизира плюси h бром кардиян ки ҳамин модда ҳосил шуд. Тра мо якта гидроген якта бром шуд бикан. Якта гидроген якта бром шуд агар ту бикани ту дар ҷа пропен ҳосил мекунем. хас якта гидроген якта бром шуд. Некем агар ма пропен ҷамъи h бром кунам як бром пропан ҳосил намешавад. яъне барон қа бисёр талабова моддаи y ка пропен мегӯянд. ина бояд ма бинависимаш. хеб бибинем бо хубтар мешавад. ина нигоҳ кун пропен. пропен гидроген меояд банд намешкан гидроген дар ҷои гидрогени зиёд пайваст мешавад ку бром дар ҷои гидрогени кам ки дар инҷа ҳосил мешавад 2 бром пропан. не ки дар инҷа чӣ ҳосил кардай? 1 бром пропан. фаҳмо дар инҷа чӣ ҳосил кардаем? 1 бром пропан. ана барои ҳамин қаз значит и пропен набудай. бисёри ҳамин талаба гуфтаистам ку бисёри ҳамин одамо ҳаминро чӣ мебароранд? пропен мебароранд. пропен. ҳолон ки пропен нест. и пропанол ягай. чира плюси h бром кунем ки 1 бром пропан мешавад? пропанол яга. пропанол чанд? 1. я пропанол яга мо гирифтем плюси h бром кунем h хати h пайваст шуд бром аҷое ки oh канаем инҷа пайваст шуд. яъне плюси бо чӣ будай? h do. значит моддаи y ки мо чӣ будай? пропанол 1. ана ки ма чира яъне моддаи x чира плюси ана h d кунем ки чӣ ҳосил шавад? ҳамин пропанол 1. моддаи x яъне пресса моддаи x моддаи ҷа чӣ будай? чира ма плюси h d кунем ки пропанол 1 бошад. ту набарода инҷа д тагидаген шав кам чӣ мешавад? пропанал. чӣ будай? пропанал. CH3, CH2, CHO. ана ми CHO ра плюси h2 мекунӣ ки дар инҷа чӣ ҳосил мекунам? пропанол 1. пропанол ҷамъаш мекунем пропанол 1 мешавад. тамом. яъне моддаи x мо чӣ будай? моддаи x мо пропанал. массаи молекулаи моддаи x ро мегам муайян кунем. карбон 3 гидроген 6 карбон 3 гидроген 6 о мешавад. амхе ки массаи чанда? 36 42 42 ҷамъи 16 мекунем 58. яъне mr чанда? 58. дальш мерем. саволи 483. дар нақшаи таблиёти моддаи x плюси h бром кардиян ира бо ҳам хе ранги амо бо намефаҳмем. плюси натрий кардиян октан ҳосил шудай. октан нева чанд карбон? 6 карбон. гексан. и я реаксия метавонад шуда ки ма плюси натриш кунам то қа гексан ҳосил шавад. и реаксия вюрца яъне моногалоген алкана плюси натрий кардиян гексан ҳосил шудай. чӣ? гексан. яъне и карбон 3 гидроген 7 хлорай яъне хлорпропана плюси чӣ кардиян? плюси натрий кардиян ки дар натиҷа ҳосил шуда чи? гексан.
фаҳмидед на чӣ ба балки ду та натр мера қатъи ду та хлор пайваст мешавад ду та натри хлорус мекунад реаксия вирусай бояд бидонем шумо реаксия вируса карбон 3 гидроген нафаҳм хеле дутае ку ки дар инҷо ус мекунад чира гексана карбон 6 гидроген 14 ини мевози карбон 6 гидроген чанда гидроген 14 карбон 6 гидроген 14 яъне гексан усишид ана ки мо дар ири ки мо фаҳмидем ки чӣ будаем мо дар ири ки мо хлор пропан яъне як хлор пропан ҳамин як хлор пропана чӣ ҳосил кардаган иҷа бачаҳои як хлор пропана бинем ира мо дар ир кай бурга бинависем CH3 CH2 CH2 хлорай ини миёзе мияй фаҳмидед на ҳамина плюс натри кардам ама хеле яктай ку бояд дута боша барон қа чӯсишид гексан ана ҳамин гексан мега яъне мо дар ир ки мо хлор пропан як хлор пропан чӣ ҳосил шава чира хлор нева бром охи бачаҳо инҷо дидесем бромай чӣ кор намекунад ҳар душ як чиай хлор бром ҳамаш як чиай яъне як бром пропана плюси чӣ кардай ки барои як бром пропан осишам чира плюси аш бром кадай дар иҷа бо ранги ҳами пропен бисёр давом мегирам пропен нестай барое ки пропена маҷа миксиёта бромид кунам як бром пропан намешава значит иҷа чӣ будай пропанол як будай CH3 CH2 CH2 OH плюси аш бромуш мекунем аш мера қатъи аш пайваст мешава об ҳосил мекуна ана бром боша мера чӣ мекунад дар ҷои OH ай ба ҷои OH чӣ мекунад пайваст мешава ки дар инҷо ус мешава як бром пропан яъне мо дар X мо чӣ будай пропанол як пропанол як мегам масалан хаша ҳисоб ки пропанол як массаша ҳисоб мекунем чар мешава карбон 6 карбон 3 36 ҷамъи 6 36 ҷамъи 6 42 ҷамъи 16 58 яъне ҷавоби дуруст варианти 58 нею озбессаг ҷа 36 ҷамъи чанд гуфтем 36 ҷамъи 58 нею 60 бачаҳо бахшиш варианти S нею вариант чи варианти А массаш ҳисоб кунем масса 60 мешавад саволи 484 дар нақшаи табдилоти ҳамин моддаи органика омадаг яъне D3 дибром бутан плюси чӣ мега бикунем ки Y шава ба Y бо плюси кали манганон 4 бикунем ки чӣ шава бутандиол D3 бутандиол нигоҳ кунем бачаҳо иҷара чезами баъди реаксия мефаҳмем там қашаб бидон ки моддаи ири ки мо як моддаи кадом моддаи моддаи яъне бутен дай чӣ ба барое ки мо агар бутен дра CH3 CH банди чанда CH CH3 ҷамъи кали манган очори муҳити ҷа бини худад плюси X кардаги аз гӯш кар плюси муҳити обӣ кунем агар ана ҳамин модда ҳосил мешавад чӣ ба барое ки кали манган очори обӣ меомад банда мешикаст ку якта даи OH пайваст меша якта даи OH пайваст меша ина якта даи пайваст карда якта даи OH пайваст карда плюс кали OH плюси манган ода ҳосил меша ку реаксия ки гуфтем реаксия Вагнер яъне бутандиол D3 ҳосил мешава яъне моддаи Y моддаи Y ки мо чӣ будай моддаи Y ки мо бутен D будай фаҳмидесе на ана ки мега ки ҳами чӣ хел бутен Dра ҳосил кардиян ҳами як ди бром бутана D3 ди бром бутана ина D3 ди бром бутана плюси X кардиян ки бутен дос ҳамон X че ҳамон X мега моддаи X че биёмада мега барое ки бутен D3 ди бром бутана плюси X кунем ки бутен ҳосил шава и че ягон чизе ки броморо бигира натраши обӣ намешава чӣ ба барое ки натраши обӣ ҳамин моддаи Y ка ин модда ҳосил мекунад намешава моддаи Y мо бутен дар кора кали OH дар бутин ҳосил мешава фаҳмидед на бутин намешава варианти S қатъи реаксия намекунад варианти D мешава ҷавобш плюси рӯҳ мекунем рӯҳ мерава ме ҳар ди броморо мегира чӣ ҳосил мекунад синкум бром D плюси чӣ вақте ки броморо гирифтак рӯҳ дастҳои холӣ мешава иш ба чӣ кор мекунад пайваст мешава ки дар натиҷа ҳосил мекунад чира бутен Dра ҳосил мекунад фаҳмидед на бутен D яъне ина нигоҳ кун яъне D3 ди бром бутана плюси рӯҳ кардем бутен D ҳосил шуда ина моддаи X мо моддаи Y ки мо бутен D ана бутен Dра ҷамъи кали манган чор муҳити обӣ кардем бутандиол як D3 шид плюси кали OH манган ода яъне моддаи X мо чӣ будай рӯҳ фаҳмо моддаи X мо рӯҳ будай сол 485 ина бо ранги ҳамо чизра плюс яъне як ди хлор пропана плюси X кардем Y ҳосил бо Y плюс кали манган чор обӣ кардем пропандиол ҳосил шуда инам реаксияи Вагнерай значит моддаи Y ки мо чиай моддаи Y ки мо пропенай
چی بوده؟ پروپن. همین پروپن از جمع کلی منگان و چوری محیطی آبی میکنیم. ریاکسیون که گفتیم واگنر. ریاکسیون واگنر که در انجام این مود درست میکنیم باند میشکنیم. این مود آوردگی اون یعنی CH3 CHOH CH2OH جمع کلی OH جمع منگان O2 فهمو؟ O2 میشونه بعد از دونه پروپاندیول یک دوستش فهمیدین پروپاندیول یک دو انا مود ایر که ما چی بوده پروپن بوده انا که نگاه که مود ایر که ما چی بوده پروپن اما مود ایر که میگه چه اصول که یک دی بروم پروپان میگه اصول که یک دی بروم پروپان پلوسی چی بکنم که پروپن اصول شوه پلوسی چی مود ایکس انا را پروسس مود ایکس رو معین کنیم پلوسی چی کنم که پروپن اصول شوه چی اصول شوه پروپن CH3 CH2 بند چنده یعنی یک چیز باشه که خلورا را بگیره کلی آش آبی در سپیرت میشه پروپن نمیشه اشت خطر یک سر میکنه سپیرتی در پروپن و پروپین میشه روح میشه جواب درست رنگی سالی پیشینش فهمو روح میره و هر دی خلورا را میگیره سینکم خلور دوست میکنه پلوس چی پروپن پلوسی پروپن فهمو 406 با همه خیلی ما در ایرک من در ایجا با همو چیه پروپنای پلوس چیه پلوس پروپن مود ایگریک ما برای کی نگاه کنیم با مود ایگریک جمع کردن اینجا رو بی پروپاندیول یک دو صفره یعنی مود ایگریک ما پروپن بند چنده خیلی اینجا کلی منگان و چوری آبی میکنم در شناختون چی کنیم بنویس پلوس او میکنیم چی میشه این مود اوس میشه فهمیدین یعنی مود ایگریک ما چی بوده پروپن انا ایجاد یک دی خلور پروپان ایجاد یک خلور پروپان انجا اگر که یک خلور پروپان که باشه میگه پلوسی چی بکنیمش که همین مود ایگریک شه پلوس چی بکنیمش که مود ایگریک شه یعنی پروپن شه در جا روح نمیشه و اینکه روح باید تگالوگی نمیگیره نمیشه نه تریاش آبی نمیشه بلکه آبی اسپیرتوس میکنه مود یکی چی در کاره پروپن در کاره وارنت ب نمیشه وارنت اس اکس میکنه وارنت د میشه کلیاش اسپیرتی بعد میگی که چی با کلیاش اسپیرتی نه تمام خیلی وقت بعد جوابش نشید یک درجه شی برای که درجه د تخلور دوشه د تخلور که باشه کلیاش میره د تخلور رو میگیره با آب میشه پروپین میشه اندجا یک تخلور یعنی یک تا کلی میره یک تخلور رو میگیره یک دونه کلی خلور میبره کلیاش اسپیرتی کو همین یک تا دست نی خالیش روجه انا اینجا OH میکنه قطعی اش باید پیوست شد یک تا اش قطعی واش پیوست میشه بوسلی میکنن تمام یک تا دست اجاب میگیرم پیوست میشه که اصول میشه چی پروپن کربن 3 CH3 بند چنده CH2 اینا مود پروپن مون حاصل کردیم ای چی مود ایکس مون چی بوده مود ایکس مون کلی او اش بوده فهمو مود ایکس مون چی بوده کلی او اش فهمو انا ای با 486 سوال فهمو تشکر با دقتتون